Алейкум, дӯстони азиз. Аввало, ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. Инҷа мана муаррифӣ карданд. Ман Муллозуҳур Тоҳирӣ, духтур, нависанда, академик, раиси Иттифоқи нависандаҳои байналмилалӣ ва табибон, тоҷик аз Тоҷикистон, қаҳрамони халқи Доғистон, муаллифи 70 китоб, муаллифи барномае, ки дар ҷаҳон аввалин маротиба ин барнома сохта шудааст: чӣ тавр одам бояд 100 сол умр бинад, бемор нашавад. Ҳа-ҳо! Аз хоб хестед, то ним литр об нӯшед. Барои чӣ? Мисол, ин кас шарҳ додам. Барое ки шумо аз хоб мехезед, туалет меред, 200, 300 миллилитр пешоб мебурод. Мана ҳозир арақҳои ман арақ ҳастем, пешоб аз таркиби хун об буромсодааст. Ахлот қити роҳи нафас умуман ним литр об мебурод. Вақте ки шумо об нанӯшидед, хун сахт мешавад, тромб мешавад, инфаркт. Як технология оба нӯшидани ёд гиред, касал намешед. Мана аз рӯи барномаи ман ҳар як бачае, ки мактаб меравад, ҳамроҳаш бояд ҳамин хел об барад, давоми 5 соат ба ҳамина нӯшад. Нанӯшад, санги гурда мешавад, ҷарроҳӣ мекунам, боз санг пайдо мешавад. Анамин технология оба нӯшидани ёд гиред. Масалан, инҷа баъзе муаллимон мумкин синус. Ман як шаба се бор туалет мерам. Манам 75 буд даромадагӣ. Стакан мондагӣ, че мекунам? Як стакан пешоб баромад, мебиём, як стакан термос ба оби ҷӯш аст, обу менӯшам, восстановление мешавад. Ман китоб навистагӣ: «Восстановительная медицина таджиков от древности до наших дней». Ягонта больница набуд дар Самарқанд, ягонта духтур набуд, ягон дору набуд. Чӣ хел буд, пайдо шуд? Ана мина таърихиша ман нависондагӣ: одамо чӣ хел зиндагонӣ мекарданд, чӣ кор мекарданд, чӣ хел бемориҳо буд, чӣ хел нест карданд. Дунё доим дар тағйирпазирӣ ҳаст, ҳар рӯз дунё тағйир меёбад. Шарте ки ёд гиред. Ина шумоно ёд додан дар кор. Ҳам ин масъалаи об, капельница и духтур, ҳамонам об чак-чак мерад. Ҳамин барои ҳама анализҳо аз 100 60. Хеш табор ҷамъ шуданд, ки больница ре, шумо мемуред. Ман гуфтам, больница ам намерам, то 100-а намемурам. Дидед, ҳамон барномаи ман кор кард, подсознание ҳамаги. Ман 5 рӯз хонаем, капельница мондам барои плеврит. Ман система сохтагӣ, олам варақа шумо метиҳам. Аз рӯи ҳамон кор кардам, гаштем. Ман ҳозир дига одам мешуд, мемурд, ҷарроҳӣ мекард. Бояд ки мо барномаҳои фарҳангӣ, адабӣ, вохӯрӣ зиёдтар ташкил кунем. Ман 2000 мурда чок кардагӣ. Ино ҳоли дуруни мурдиам намедонад, ки чӣ дорад, чӣ надорад, чӣ хел, барои чӣ мемурад. Хош, барои ҳамин шумо аммо як чизе ёд гиред, ин илм ҳаст, чизи асосӣ. Мана аз байни шумоён касе ки хоҳиши Иттифоқи нависандаҳои байналмилалии табибон дохил шуданӣ бошад, ман раисаш, мо шумо қабул мекунем. Ман ҳозир директоратонам гуфтам, ки бачаи синфи 10-ам ман қабул кардам, сета студент қабул кардам, як хелаш сета китобҳои шеъраш чоп шуд. Шумо фикр накунед, ки ҳоло 50 меред ба вай мекунед. Аз хурдӣ омӯзондан дар кор. Ҳозир як бача аст, интернетҳо дуред, 12 сола, зало медурад, академик, тамоми зал мехезад ва ҳама корро карда метавонад. Барои ҳамин шумо ҳаракат кунед, чанд забонро омӯз. Тоҷику узбек чу як гулдастаанд, аз қадим айём ба ҳам пайвастаанд, об менӯшанд зи як руди равон, аз Зарафшону Амударёи он. Дар Самарқанду Бухоро одамон ҳарф мегӯянд бо ҳарду забон. Мана гӯш кунед, мана ҳамин стакан бо оби ҷӯша мегиред. Бача гира карсааст, дарунаш газ, ахлот намебурод. Инҷа мебиред, унҷа мебиред, пеши домулло, пеши фолбин. Мана ҳамин гурӯши ҳамту мегиред, зер мекунед, об медурод. Камакак вазелин мемолед, даҳани рудума медоред, зер мекунед, ина мекашед, мегиред, тараққас, ахлоту газ мебурод, бача саб саҳат. Одамои калонам ҳамина ёд додан дар кор. Масалан, соли 95 ман Дубай ба кор мекардам, приступ и аппендисит буд, хостам бурда ҷарроҳӣ кунам. Се чор маротиба рудомо шудам, арақи хунук зер кард, дард кам шуд, аппендисит нест шуд. Не ки ҳозир ҳеҷ кас шумо ёд наметиҳад, аппендисит рафт, рудета шу гуфта. Ин таҷриба ёд гиред, умратон дароз мешавад, адуми саломатӣ мешавед. Барои ҳамин ман савол додам, ки кӣ рӯдаҳошо шута метавон. Ҳар як одам бояд аз рӯи барномаи ман як ҳафта бояд дуруноша шуд. Ҳозир инҷо уборка накунед, дуред, чанг, ғубор дарун ҳамин рӯди ғафси мо. Мана ман ҳозир инҷо шумо шуш медонед, ҷигар, меъда, мана ҳамин сатили мусор, мусорный ведро, ҳамин сатили мусорро партед, бегоҳ бу мекунад, кир мекунад. Ана мена тоза карданаша ёд гирифтанатон дар кор. Кружка Эсмарх аст. 2 литр оба меандозед, оби ҷӯш, ҳарорати бадан, ҳечи дар кор нест дигар. Шланга рӯда метиқонед, ахлот газ мебурод. Медоред, ҳамина се бор пур мекунед. Мана дирӯз аз Тошкент назди ман ҳоли инҷа номуда, аз Тошкент касал омад, касали рак. Ман китоб навистиги, рак излечим. Даровардам, меҳмонхона нишон додам. Ҳамун душа тоб додам, кушода шуд, шикофи борик дорад. Оба сар додам, 50 сантиметр. Гуфтам, ҳамина дор, сарти дор, сарти ахлот газ мебурод. Касали рак тез нағз мешавад. Барои ин ки ин мусор хун ба намерад, берун ба мебурод. Якум филтр ҷигар. Куҷои шумо касал мешавад, аввал ҷигара тоза кардан дар, нағз кардан дар. Дуюм филтр гурда. Ҷигар нағз тоза кардан натон, инҷо цикл Кребса мегузарад, энергия мубаддал митохондрияба. Шумо қувват мегиред, ҳаракат мекунед. Хош, барои чи одам кур мешавад, кал мешавад, пес мешавад, ҳамаш вобаста ҷигар. Дуюм, миёндар, почакдар ҳама мешавад гурда қитли. Дута филтри асосӣ ҳаст. Шумо бояд ина ёд гиред, аз думи худтон шудед, агар ёд гирифтед, ҳатман тамоми касалиҳои шумо нешуда мебуфад.